بسم الله الرحمن الرحیم. Қиссае ба шумо нақл мекунам. Вақте ки худам хондам, хеле дилгир шудам ва хеле ҳаяҷонбахш буд ва хостам, ки онро ба самъи дигар дӯстонам ва шунавандагонам расонам. Модар бемор мешаваду соати 12-и нимашаб писараш назди болини модар меояду мешинад. Модар бо ранги зарду бо нигоҳи бораҳм ба фарзандаш менигарад. Бо овози хастаю ларзонаш мепурсад: «Чӣ шуд, писарам? Чаро хоб нести, писарам?» Мегӯяд модар: «Аз овози нолиши шумо хобам намебарад. Агар илоҷаш бошад, очаҷон, паст нолиш кунед, каме ману келину набираҳоятон хоб кунем. Саҳар ман кори давлат меравам, занам аз паси шумо медавад, набираҳоятон мактаб мераванд». Модар бо чашмони ашколуд: «Майлаш, писарам, ба ҳузур хоб кунед». Писар хоби хуш гуфта ба хонаи хобаш меравад, ба ҳузур хоб мекунад. Саҳар аз хоб хеста назди модар меояду пеши модар мешинад. «Оча, хезед, рӯз шуд, наҳорӣ кунем», мегӯяд. Модар бошад, барвақт ҷонро ба ҳақ таслим кардааст. Писар дод мегӯяд. Ҳама омада пас аз чанд соате модарро ба хонаи охират мебаранд. Вақте ки бармегардад, ҳамсараш ба ӯ мактубе дароз карда мегӯяд: «Инро аз таги сари модар ёфтам». Писар мактубро кушода мехонад. Навишта шудааст: «Писарам, ҷонам, ҳастии дунёям, буду набудам, маро бубахш, ки имшаб туро нороҳат кардам. Ҳамроҳи зану фарзандонат намондам, ки хоб кунед. Аммо, ҷони оча, замоне ту хурд будӣ, маро ҳар замон гиря карда аз хоб бедор мекардӣ. Ман бошам, бо меҳрубонию аллаҳои ширин туро то саҳар хоб мекардам. Аз ҳама туро боло медонистам, чун ҷонам дӯст медоштам ва дӯст медорам. Намемондам, ки ба поят хоре халад. Агар бемор мешудӣ, то саҳар духтури ту мешудаму болои сарат менишастам. Боз рӯз мешуд, аз паси кори хона, гову мол, рӯбучин, нон пухтану либос шустан як бор ҳам уф нагуфтам, туро наранҷонидам. Аммо имшаб аз сабаби пириям бемор шудаму туро нороҳат карда хобкунӣ намондам. Акнун фаҳмидам, ки ту калон шудаӣ, дигар эҳтиёҷ ба мани пири нотавон надорӣ. Писарам, то имрӯз аз Худовандам барои ту ҳамаи чиро талаб мекардам ва имшаб боз аз Аллоҳ охирон талабро барои ту дорам, ки ҷони маро гираду туро дигар нороҳат накунам. Худо ин хоҳиши маро ба даргоҳаш кош қабул кунад. Писарам, бо дуои ҳамеша нек, модарат». Писар баъди мактубро хондан фаҳмид, ки ҳама чизашро аз даст додааст. Сӯи оромгоҳи модар хоб буда давид, болои қабраш доду фарёд кард, бахшиш мепурсид, аммо фоидае надошт, чунки дигар модар хомӯш буд, ҷавоб намедод. Ин дарси тарбия барои ҳар яки мост. Инсон чунин аст: то неъматаш гум нашавад, ба қадраш намерасад. Имрӯз аксарият болои сараш модар дорад, аммо дарк намекунад. Нафареро, ки аз ин ганҷ бебаҳра аст, дарди бемодариро намефаҳмад ва ҳатто тасаввур карда наметавонад. Боқӣ қазоват аз ҷониби худатон. Ҳар яки мо биҳишт мехоҳем, вале он ҷаннатро аз зери пои модарамон намеҷӯем. Аллоҳ аз хатогиҳо моро эмин дорад ва ба роҳи рост ҳидоят намояд.